Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ассалому алайкум ба кулли мардуми ғариб. Бародарҷонои азиз, дар навори имрӯза якчанд мошинҳоро баҳри шумо пешкаш менамоям ки ҳатман ба шумо маъқул мешавад. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш ҳамон лайки бепула бизанен. Касоне ки дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен ва зангулаи канала давсе монен, то ки ҳамарӯза видеои мо баҳри шумо пешкаш гардад. Бародарҷонои азиз, такрорам шавад, бисёриҳои шумо дар канали мо меҳмонен, подписатсия карда нестен. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш подписатсия кунен, лайка бизанен. Хуб дӯстони азиз, навори имрӯзаро шурӯъ мекунем. Мошини аввалини мо ВАЗ 2199, солиш 2004, мотор 1.5, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархша 19000 сомон гуфтаест. Марҳамат, касе мошин хари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занем, бо муомила дорад. мошин состоянияш хубе, ягон дар надорад, краска талаб ам нест, мотор ходовой 4 баллон навайзадагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кард ки мошин 100% 1 соли дига ҳуҷҷат дорад, тонировкош ҳам 1 соли дига. марҳамат, касе мошин хари занг за, бо муомила дорад. хуб дӯстони азиз, дар комментария бисёр хоҳиш кардан ки ҳамин мерседес мошинои советский бисёртар шавад. ина марҳамат, баҳри шумо боз як мерседес бенз, солаш 1999, мотор ДВД, сӯзишвориш дизел, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар хуҷанд, нархша 45000 сомон гуфтаест. марҳамат, касе мошин хари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занем, бо муомила дорад. мошин состоянияш хуба, ягон дар надорад. чихел десен, мотор ходовой 4 баллон навайзадагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кард ки мошин 100% ягон дар надорад, дастрош нафурӯхта мешавад. марҳамат, касе мошин хари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занем, бо муомила дорад. ҳамия бародармон бисёр хоҳиш кард дар комментария, бародарҷон гуфт я матизмон. ина бародари азиз, хоҳиштара рад накардем. мошини навбатии мо Дайво Матиз, солиш 2007, мотор 1.1, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе, нархша 20000 сомон гуфтаест. марҳамат, касе мошин хари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занем, бо муомила дорад. чихел десен, мошин состоянияш хуба, ягон дар надорад, мотор ходовой 4 баллон навай, краска талаб ам нест. соҳиби мошин дар боло қайд кард ки мошин 100% дастрош нафурӯхта мешавад. марҳамат, касе мошин хари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занем, бо муомила дорад. мошини навбатии мо Opel Vectra B, солиш 2002, мотор ДВД, сӯзишвориш бензин, умуман газдагӣ нест, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе, нархша 60000 сомон гуфтаест. марҳамат, касе мошин хари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занем, бо муомила дорад. мошин состоянияш хуба, ягон дар надорад, мотор ходовой 4 баллон навай, краска талаб ам нест. соҳиби мошин дар боло қайд кард ки бародарои ҷон, ҳамин мошин ба таъриф ҳастанд, ки ман таърифш намекунам. марҳамат, касе мошин хари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занем, дигар маълумотош аз худи соҳибаш пурсон шудем. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Opel Astra F дар кузови хачибек, солиш 1995, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе, нархша 33000 сомон гуфтаест. марҳамат, касе мошин хари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занем, бо муомила дорад. бародарои азиз, морам фаромӯш накунед ҳамун лайк ва подписатсияра бизанен. соҳиби мошин дар боло қайд кард ки мошин 100% дастрош нафурӯхта мешавад. марҳамат, касе мошин хари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занен, дигар маълумотош аз худи соҳибаш пурсон шудем. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо мошини боркаши грузовой ЗИЛ, солиш 1984 қарор дорад. айни ҳол дар шаҳри Душанбе, яъне дар пойтахт, нархша 45000 сомон гуфтаест. марҳамат, каси грузовой хари рақамҳои соҳибаш дар болои экран аст, занг занем, бо муомила дорад. состоянияш хуба, ягон дар надорад, мотор ходовоиш навай. соҳиби мошин дар боло қайд кард ки мошин 100% дастрош нафурӯхта мешавад. марҳамат, каси дар грузовой ЗИЛ дар коре, ҳамин рақамҳоро занг зана, бо муомила дорад.
мошини навбатии мо Opel Astra-G дар кузуфи универсал, солиш 2000, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Айни ҳол дар Ҷабор Расулов. Нархша 40,000 сомон гуфтесай. марҳамат, касе мошин хари рақамои соҳибаш дар болои экран аст, занг занем бо муомила дорад. мошин состоянияш хуб аст, ду дар электропакет, ду дараш рӯшноя, ягон дар надорад. мотор ходовой 4 баллоновай, краска талаба нестай. соҳиби мошин дар боло қайд кард, агар ки мошин 100% дастсрочно фурӯхта мешавад. бародарҷонои азиз, марҳамат, касе мошин хари рақамои соҳибаш дар болои экран аст, занг занем, дигар маълумотош ходи соҳибаш пурсон шуед. хуб дӯстони азиз, дар ин навор боз як Mercedes Benz, солаш 1996, мотор 1.8, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар Бохтар, яъне дар Қирған. нархша 35,000 сомон гуфтасай. марҳамат, касе мошин хари рақамои соҳибаш дар болои экран аст, занг занем бо муомила дорад. қайхтон чӣ хел десен ки состоянияш хуба, ягон дард надорад, краска талабам нестай, мотор ходовой 4 диска баллони нав. соҳиби мошин дар боло қайд кард, агар ки мошин 100% дастсрочно фурӯхта мешавад. марҳамат, касе мошин хари рақамои соҳибаш дар болои экран аст, занг занем, дигар маълумотош ходи соҳибаш пурсон шуед. мошини навбатии мо Opel Zafira, солаш 2006, мотор 1.9, сӯзишвориш дизел, яъне саралка, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол дар Хуҷанд. нархша 57,000 сомон гуфтасай. марҳамат, касе мошин хари рақамои соҳибаш дар болои экран аст, занг занем бо муомила дорад. чӣ хел десен бародарои азиз, состоянияш хуба, ягон дард надорад, мотор ходовой 4 баллоновай, задагӣ пусидагӣ надорад, краска талабам нестай. соҳиби мошин дар боло қайд кард, агар ки мошин 100% ягон дард надорад, дастсрочно фурӯхта мешавад. марҳамат, касе мошин хари рақамои соҳибаш дар болои экран аст, занг занем, дигар маълумотош ходи соҳибаш пурсон шуед. хуб дӯстони азиз, мошини охирини мо Opel Astra-G дар кузуфи хачибек, солаш 2000, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархша 42,000 сомон гуфтесай. марҳамат, касе мошин хари рақамои соҳибаш дар болои экран аст, занг занем бо муомила дорад. состоянияи мошин хуба, ягон дард надорад, краска талабам нестай, мотор ходовой 4 баллоновай, задагӣ пусидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кард, агар ки мошин 100% дастсрочно фурӯхта мешавад, пул дар кору шидаги соҳиби мошин. марҳамат, касе мошин хари, занг занед рақамои соҳибаш, дигар маълумотош ходи пурсон шуед.